футболбозони дастаҳои Истарафшан ва клуби марказии варзиши Артиш ба вохӯрии ниҳоии ҷоми Лигаи футболи Тоҷикистон бо омодагии ҳамаҷониба ва ба хотири соҳиб шудан ба ҷоми ин мусобиқа рӯи майдон омаданд. дар дақиқаи даҳуми вохӯрӣ ба бозингарони дастаи Истарафшан кушодани ҳисоб муяссар шуд. Футболбози рақами 7 дастаи Истарафшан Зуфар Акбаралиев туби аввалини дастаашро ба самар расонид. 15 дақиқа баъди оғози қисми дуюми дидор ба футболбозони тими Истарафшан задани боз як туби дигар муяссар шуд. Илҳом Баротов, бозингари рақами 10 дастаи Истарафшан, аз як имконияти хуби голзанӣ истифода бурда туби дуюмро вориди дарвозаи Иван Покомаренко кард. дар дақиқаи 67-уми вохӯрӣ бозингари рақами 19 дастаи клуби марказии варзиши Артиш Шодибек Ғафуров туби ҷавобиро ба дарвозаи Истарафшан зад. дақиқаҳои бокимондаи вохӯрӣ бидуни гол сипарӣ шуданд ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи Истарафшан анҷом ёфт. роҳбарияти Лигаи футболи Тоҷикистон, намояндагони Федератсияи футболи мамлакат ва роҳбарияти осоишгоҳи Баҳористон, ғолибону ҷоизадорон ва бозингарону доварони беҳтаринро бо ҷом, медали ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии Федератсияи футболи Тоҷикистон қадрдонӣ намуданд. имрӯз бозӣ хеле мушкил гузашт. ба фикрам дастаи ЦСКА хубтар тайёр аст аз мо, лекин имрӯз бачаҳо хеле кӯшиш карданд. ман мехоҳам ба ҳама дастаам, ба мураббиён, мухлисони калони мо омадан инҷо моро дастгирӣ карданд, ташаккури зиёд гӯям. мо бисёр хурсанд ҳастем ки мана ҳамин ҷомро ба даст овардем. мо миннатдории худамро ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Истарафшан мерасонам ки моро бисёр дастгириҳо карданд ва ба навин кубокро ба даст овардем. бисёр миннатдор ҳастем. бозӣ бисёр хуб гузашт. миннатдории худамро ба Федератсияи футболи Тоҷикистон мерасонам ки ҳамин хел мусобиқаҳоро ташкил карда ҳамаи асавои лигаи олӣ маҳорати худро боло бардоштанд.